ҳамдиёрони азиз, 10 июни соли 2024 аст. шаҳри Самарқанд, биолабораторияи инвитрои истеҳсоли дарахтҳо. Акай Собирҷон гӯяд ки инҷа чӣ парвариш мешавад? Ҳамин аз дохили лаборатория буромад куҷо меравад? Аз дохили лаборатория мебурад кассета ба Кассетаҳои майдақати гармхона. гармхонаи махсус медарояд. Анаҳо я? Бале. Баъд инҷа парвариш карда ба тубакҳои калон мегузаронанд. Тубаки калонаш ҳамин? Тубаки калонаш ҳамин. Баъд вақте ки барои фурӯш омода шуд, тайёр ки шуд, ана ин берунба мебуранд. Болош соя. Офтоб насӯзонад гуфта. Шоурум гӯйма мешуд инҷа, чинда мемонанд. Масалан мана ноки нави Санта Мария. Ҳамин нок. Санта Мария. Лабораторный. Хай. Анаваяш олуболуи батермо. Калон мешудаги олуболуи. Олуи Самарқандӣ мегӯянд, олуи вая мегӯянд, мичурини мегӯянд. Олуболу. Не, олучаи ҳама олуболуи мичурини мегӯянд. Калон. Шпонка. Ана як наваш, батермо кудаги наваш. Якчанд хел мешуд, аблачинский, батермо ҳар хел мешуд. Бо вая фарқошон чи? Бо байнашон бо фарқ дорад ме? ҳосил ба таъм ба фарқашон аст. Ана ино об дода шудем духтарако. Коригарашон салом алейкум. Об дода шудем. Дар ҳақиқат пешрафтаги чӣ гӯем? Мешудаги Тоҷикистони модам ҳамин хел лаборатория худо хоҳад бо муруди замон. 50-100 сол пас ягон ватан дӯст пайдо мешудагист. Ки созад ҳамина худаш ба ман бане. Манам ҳамин чизо парвариш карда фурӯш бурорему муҳтоҷи дигар ҷо нашавем. Ин ҳамин ангурое ки ман қаламча мекунам мефурӯшам, ин ҳамин дар лаборатория карда фурӯхтодем. Бинед чӣ қадар калон мавқео ҳама апазикор, ҳама лабораториё калон дар ҳаҷми калон мекунанд ино. Ҳама инашам дидем, ошно шудем.